такой фасони ангуркара акция элон кардиян дар ҷои акай аҳмад нигоҳ кунен чанд гул дора ҳам хушручаян кин диден аҷоибот размерошон ҳаст духтаро 140 сомон марамад 250 сомона кирто ҳози акция калон рафтестай 140 сомони шид марамад успед кунен баъд ина иҷада ҳастай нехе халаторам бинен чихе хушручаяна дарозана ино мана марамад халатои фасона дар ҷои акай аҳмад нархошона 130 сомон кардан қисми болора бинен иноям ҳамхе 130 сомон бовар кунен беҳад хушрӯ нархи дастрас ҳатман биёен бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвозаи духтаро иҷода нигоҳ кунен бо дигар намуди куртоям ҳастай ҳар хелаи нархошон хулас бо метавонен пирсеншона бо мефаҳмонан нехе двойкачиҳои фасон доранд анаи куртои хушрӯ доранд анаи платьёи хушрӯ доранд нав платьё 200 сомон будай бинен чихе платьёи фасон доранд ина чанд модел омадагиай дар ҷои акай аҳмад ҳамаш арзон ҳамаш хушрӯи двойка чандсмай анаи двойкаҳоям арзон шуд 140 сомон бозори корвон даян тарафи тилобозор 12 дарвоза дасти рост 9 қатор марамад ҷои акай аҳмад иҷада бо дигар хе куртоям ҳаста диден ина куртоу фасон будай ҳамаш хушрӯ анав тигро чандсмай 130 сомон инаи тигро ангуркаян материалшон ранги ангуркай хулас фасонан мана марамад духтарако кирта дар кор боша бо нархи дастрас ҳатман ҷои акай аҳмад биёен ира бинен духтаро курткои фасони хушрӯ омадай дар ҷои акай аҳмад ино капюшон доранд беҳад варианти фасон ҳози дига моделошам нишон метам нархошон 350 сомон ина бинен 3-4 модела иҷада ина акция элон кардиян 350 сомони куртка гир бошен ҳатман биёен духтаро бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза 9 қатор дасти рост 9 қатор ҷои акай аҳмад инчунин духтаро иҷада анаи хеболо пушакои фасони хушрӯ омадагай моделакои фасон доранд ира бинен ишаижда хушрӯ ҳамаш да акция элон кардагиян 150 сомони марамад кадомеш дар кор мешаватона омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд интихоба бинен чихе васея чихе хушрӯвай мана нарх 150 сомон мана ира бинен охи 150 сомон ира бинен ишаишта фасон беҳтарин нархо качи пешниҳод шудестай 150 сомони инаи стилшам хушрӯа ё ҳамаму копиалюксои 1,5 яйкам хелеян мана 150 сомон обтобиш 130 сомон кардиганора бинен духтаро чихе хушрӯан ино двойкаян аҷои фасонак дар ҷои акай аҳмад омадай нархошон двойкаям почошон кати 160 сомон баъд иҷода бо дарозошам ҳастай духтаро варианта бинен чихе бисёр беҳад хушрӯ 160 сомон акция рафтестай баъд инаи ғавсо ҳастай ино дарози хушрӯан 200 сомон 200 сомон марамад метавонед бо нависен бо мефаҳмонанд то на доставка доранд бозори корвон даян тарафи тилобозор 12 дарвоза 9 қатор дасти рост духтаро анаи болобдагиё чандсман 140 сомон анаи курто 140 сомон болош 120 анау болобдагиё 120 сомон тамошо бино дар ҷои акай аҳмад ҳама чи арзон шудагиай успед кунен биёен ҳамаш ишаишта хушрӯ борошон бозори корвон даян якбор дигар такрор кунем тарафи тилобозор 12 дарвоза дасти рост 9 қатор касе ки омада наметона доставка мекунанд хучон